бонки миллии тоҷикистон хабар додааст ки дар як соли ахир пешниҳоди қарзҳои истеъмолӣ дар кишвар аз сӯи муассисаҳои қарзӣ 80% афзоиш ёфтааст. бонки алиф дар тоҷикистон яке аз пешсафони қарзҳои хурд ба сокинон аст. қарзҳои хурдро сокинон асосан барои хариди ашёи рӯзгор, фановариҳо ва техникаҳои маишӣ ба даст меоварданд. В сравнении с предыдущим годом сейчас более спокойнее в плане. در مقایسه با سال گذشته حالا وضعیت پاندمیای کرونا ویروس آرامتر است. سال گذشته همه چیز پایین رفته بود. ساکنان مشکلی درآمد داشتند، مغازه‌ها بسته بودند، آوردن مال و محصولات مشکل بود. همه این به قابلیت خریداری مردم تاثیر گذاشته بود. حالا همه این به طرف مثبت گراییده است. حالا بانک‌ها در این مسئله فعالتر شدند. ба фарқ аз дигар бонкҳои тоҷикистон ҳамарӯза дар алифбонк шумораи зиёди мардум ҷамъ мешаванд ки ҳадафи аксар ба даст овардани қарзҳои хурд барои хариди молу маҳсулот ва ниёзмандиҳояшон мебошад. ҳарчанд барои ин қарзҳо то 20% фоидаи бонкро дар кӯтоҳмуддат пардохт мекунанд. Документацияш аввалаш осон аст. Баъд хай фоизшам паст ки бошад, мақсад метавонед ҳамин чизе дастрас карда метавонед. این خیلی آسان ترکی هر ما کم میسپری نمیفهمیده. аммо иқтисоддонҳо афзоиши гирифтани қарзҳои хурдро бозгӯи коҳиши пасандози сокинони тоҷикистон медонанд. феълан бештаре аз бонкҳои тоҷикистон пешниҳоди қарзҳои кӯчак барои сокинонро роҳандозӣ кардаанд. 23% всех совокупных доходов поступают от 23% درآمد عمومی ساکنان تاجیکستان از حساب مهاجرتی مهنتی خارجی است. این نسبت به سالهای قبلی خیلی کم است. طبیعی است که درآمدهای ساکنان نیز کم شد. سببش معلوم است. بحران اقتصادی، تحریم‌ها در مقابل روسیه، پاندمی کرونا ویروس و دیگر سبب‌ها نیز وجود دارد. Это пандемия, и другие причины тоже существуют. даромади умумии хонаводаҳои тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷирати меҳнатӣ дар солҳои гузашта то 40% ва ҳадди аққал то на камтар аз 30%-ро ташкил медод. ҳоло бошад худи муҳоҷирони меҳнатӣ бо сабаби боло рафтани қимати чиптаҳои ҳавопаймо ва тезтар ба сари кор дар муҳоҷирати меҳнатӣ баргаштан чунин қарзҳои хурдро аз бонкҳои тоҷикистон дастрас мекунанд ки як сабаби дигари афзудани шумораи қарзҳои хурд дар бонкҳои тоҷикистон шудааст.